умедаи 4 сола орзу дорад духтур шавад ва кӯдакони мисли худро табобат кунад. ӯ мисли ҳамсолони худ наметавонад бо шӯру шавқ бозӣ кунад. Калон мешам, мактаб хонашам ба духтур мешам. умеда як хоҳарчаву як бародари дигар ҳам дорад. онҳо солиманд. модари духтарча мегӯяд умеда бо ин беморӣ ба дунё омад. қалби ӯ 4 сурох дорад. модар ба умеда меҳр ва таваҷҷӯҳи махсус дорад. как бозӣ мекунад ки нафасш мегира, бо мегирим дастша меёрам. дар хона нигоҳш мекунам, мефораша ки оча биё бирам ама бозӣ кунам. чуа мара намемонӣ мегум охтада мумкин нест. бо яке касал меши матра пилай гиҷо меём тра мебарам духтур. умеда бо хоҳару додар ва модараш дар як манзили иҷораӣ дар деҳаи дурдасти ваҳдат зиндагӣ мекунанд. ноновари ин хонавода Бахтиёр Накимов муҳоҷири корӣ аст ва 3 сол аст ки дар Русия кор мекунад. ӯ дар пайи як садамаи нақлиётӣ маҷрӯҳ шуд ва 7 моҳ аст ки наметавонад ба зану фарзандонаш пул бифиристад. дар ин миён табобати умеда низ дигар давом наёфт. акр бурдем ша балниса гуфтан ёра меёред хокне чикнем ҷарроҳӣ шава ки озина дина рӯзи 25 бурдимаш. гуфтан ки бояд ташхиси дига мондагия, бояд 2000 сомон биёрӣ. ҳамира мо бинем ки аниқ дар иҷа шава, дар амиҷа мекунем нашава, ба дига давлат рӯй мекунем. ҳамра намедонам гуфтам чӣ хеле кунам. пизишкон бар ин боваранд ки агар умеда ҷарроҳӣ шавад ба таври кул беҳбуд меёбад. Dr. Viresh Mahajan, pediatric cardiologist from India. On my visit to Tajikistan, I had seen this patient Umida Nakimova. ман доктор Виреша Махаҷан ҳастам аз Ҳиндустон. дар вақти сафарам ба Тоҷикистон Умеда Накимоваи 6-соларо ташхис карда будам. вай дар қалбаш 4 сурох дорад. умеда ба ҷарроҳии тасҳеӣ ниёз дорад. баъд аз ин ҷарроҳӣ вай метавонад зиндагии маъмулӣ дошта бошад. We will do our best to operate her well, and after that she is expected to lead a near normal life. модар ва умеда ба кӯмаки хайрхоҳон ниёз доранд. чанд дар кӯча хоб мерамам. ин духтарам нахс шавам.